ассалому алайкум тамошобинони азизи муҳтарам. моҳи шарифи рамазон муборак бошад. имрӯз шаби қадр аст бародарони ман, хоҳарони азиз. қурби асъори миллӣ имрӯз 28 апрел. доллар, евро, сомонӣ хариду фурӯшушина бародаро дар рӯи экран гузошта мешавад. марҳамат тамошо кунед. 79.40 харидай, фурӯшу 68.63. 100 евро дар ватани азизамон 1319 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар хидди Қуронтепа 1253 сомонӣ. як дона 5000 рубла дар хидди Данғара 815 сомонӣ. як дона 2000 рубла дар пеши хонаи ҳоҷи Дусмурод 326 сомонӣ. имон интернешнл суми нағз рӯӣ карда шидистай. агар қабул кунанд зурай, мутаассифона перевод қабул намекунанд. Тавҳидбанк 162 сомону 50 дирам. Алифбанк 161 сомону 50 дирам. лайк кора зер кунед бародарон, хоҳарони азизу муҳтарам. Бонки Эсхата 160 сомонӣ. момам ҳаматона салом гуфтаистай, хона биёед мега. Амонатбанк 163 сомону 50 дирҳам. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед бародарони ман. Орионбанк 161 сомону 50 дирам. шаби қадр ба ҳаматон муборак бошад. бишинен ки ягон чира мебинени бига. душанбе сити 157 сомону 50 дирам танҳо барои шумо. тамошобинони азизи муҳтарам, Спитаминбанк 1000 рублей 160 сомону 50 дирҳам. бонки Ҳумо 160 сомону 50 дирам. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. банки охирони мо Коммерсбанк ба ҳуш омад. 150 сомон 160 сомону 50 дирам шид. худо ёру мададгоратон.